Ассалому алейкум дӯстони азизи ма, хушомадед ҳама каса подписчикои азизи ма ба канали ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз тарзи тайёр намудани як намуд питсаи туркӣ бо номи пиде барои шумо пешкаш мекунам. ҳамроҳи ма бошед. Ба мо лозимай 250 мг як стакан об духтаро, як стакан оби гармак, барое ки бо дрож мо мешӯрем хамира ва 4 қошиқ равған, як қошиқча шакар, ним қошиқча намак. Орд бо чашм нигоҳ мекунем. Хамирмон ки ҳами хел сахтак шуд, сахти бадам не духтаро, бо равған хеле ҷудо мекунем дастмона, ҳами хел туғрӣ мешава. Бисёри баъд сахти бадам нашӯрен, ба мисли нон бори хамира мешӯрем духтаро. ин ҳами хел оби гармда ҳамроҳ кардем, дрож, шакар, намак. Камтар шакар барои чӣ ки ҳам хамирмон ковоки хушрӯ мешава, ҳам запхи ҳами бӯи дрожам мегирад духтаро. Анами хел орда ҳамроҳ карда мебинем то хеле камтар сахтак шудан шава, бо ба даст баъд мешӯрем хамира. Охир камтар равған мекунем хамирмона, то ки аз дастмон ҳам ҷудо шава, ҳам вақте ки расид начаспа дар ҳами косамон. духтаро ҳами хел хамири мо тайёр мешавад. Дар 1 соат дар ҷои гармӣ маҳкам пӯшида бимонен, хамир бираса. Вақте хамир расид, мо метонем тайёр кунем питсаи туркимона пиде. Бо сир дар болош мекунем. Тамошо кунед, бо мо бошед. Гулдухтарони азиз, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, ҳар моҳ маоши худтона бигирен ва расходи зиёдӣ накунен, пул дар ҳами соҳа бисёр вложений накунен. И кори атомия духтаро, ҳамаи кораи худтон вобастагӣ дора ва танҳо шумо дар ин кори атомӣ, ширкати атомӣ 2 одам мебиёрен, тамом кора пеш мебарен, ҳар моҳ маоши худтона мегирен. И кор наследствия баъди шумо метавона бо фарзандотон пеш бара. Кор беҳад хубай. тӯли 12 сол шуд дар тамоми ҷаҳон 94 давлатда паҳн шудагия ҳами кор, ҳама кор кадестай. Бисёр кори осонай, хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора, забон омӯзӣ надора. ба забони тоҷикӣ худмон танҳо дар ватсап шумо кор карда метавонед. ба номерои ҳами хоҳарро ки ма рухшона нависем, муроҷиат кунед. фаҳмонданаш, тарзи ҳами кор карданаш ҳамаш ройгон барои шумо мефаҳмона, ҳамроҳш кора мебарен. наставне ки беҳтарин боша, кор тезтар пеш мерава, барое ки ғами шуморо ҳам мехӯра, шуморо ҳамроҳи худаш корда ёрдам метиҳад, пеш мебарен. маҳсулотош ҳамаш шифобахшай духтаро. ин ҳами чой барои харобшавия, ҳамаш аз гиёҳӣ, аз алафҳо тайёр карда шудагие ки хароб мекуна. ва чизе ки дора, косметика дора духтаро. дар ҳақиқатан косметикош беҳад номери якай дар ҷаҳон, ҳама медона. ва доруҳо дора, маззо дора барои захмҳо, барои захми бадан, барои хоришакҳо, барои маршинка, барои доғ, барои ҳамаи чӣ крем дора. муроҷиат кунед ба ҳамин номеро, кора пеш барен, соҳиби ҳамаи чӣ шавен шуморам духтаро. начинкаша тайёр дорум духтаро. ба мо лозимай 300 грамм фарши гов, баъд пиёз. инам хел пиёза майда реза мекунем бо шакли чоркунҷаи майда, барое ки вақти майда боша бо ҳами хел хушрӯай намоён намешава, не ки сочни мешава ҳами фарш. баъд иҷода ма приправа гирифтагиам мурч, зира ва приправаи универсальне ки мурчи сирхак дора. баъд камтар ғӯраи гашнич, куфтагиш, болгарӣ дар кора, болгарӣ сирх, сабз. ма замороженӣ доштам дар холодильник, беҳад бисёр кардам ҳами сол. ҳам сирх алоҳида, сабзш алоҳида. шумо метавонед ки свежиша кунед, дошта бошен, замороженӣ кунед, фарқе надора. камтар зелен, гашничу ҳам хел пиёза дар нушта ҳамроҳ мекунем, барои як таъми хуча бояд бирора. инам хел бо шакли чоркунҷа ҳамаша реза мекунем. намак бо илова мекунем. бинем ки намака бо таби дили худ, касе ки бо шӯртар хоҳад бисёртар андозен. камтар ма ҳами фаршора чизора диетически мекунам, камтар намакша меандозам, барои шавҳари мада мумкин нестай намаки бисёр. аз ҳамин ҳисоб ма камтар меандозам, шумо хоҳед зиёдтар андозен. анам хел аралаш карда мемонем, барое ки хамири мо расидагия, яктараф монда фаршмон питатса мекуна, меиста. хамира ба 4 ҳами хел қисм тақсим мекунем. 4 та ҳамхел пидеи турецкӣ мешава.
боз намедонам пиде бо аз кадом давлат боша. Ба фаҳмидагии ма Туркияи духтаро. Инам хел 4 қисмда тақсим мекунем. Бо мемонем боз рӯ мегира. Вақте ки рӯ гирифт бо хушрӯ тунук мешава, хушрӯ мепазад. Вақте ки ҳами хамири дрожжевой агар камтар рӯ бигира, хушрӯ намебиёяд духтаро. Ково ки хушрӯ намебиёяд. Булучкадам, нондам ҳами монда мерасонем шафақат ки хушрӯ рӯ бигира, хушрӯ мебиёяд. Инам хел духтаро мемонем каме рӯ мегира. Пидера тайёр мекунем. Духовкада дар ҳарорати 200 градус ма пухтам пидера барои ки фаршиш хушрӯ бупаза. Инам хел тунуки кардем. Дар лист коғаз мемонем. Ма тефлони бумага мемонам барое ки ма ҳама вақт нондам хеле хамири чизои дрожжевойда тефлонови мемонам ки тагиш хеле дар лист камтар мечаспа. Агар рӯғанам кунем хеле камтар меқапа духовка листишда. Инам хел фарша тақсим мекунем. 4 тада бояд ма ҳамира расонам барое ки нормаш барои ҳами 4 тай духтаро. Инам хел бояд биёя. Беҳад болаззат мешава. Барои шумо тавсия медиҳам мотиватсия хезен шуморам тайёр кунен. маҳсулотош дастрасаи духтаро. Баъд як чизи нав бо таъми нав дора, лаззатш дигарай. Ма хела дар ниятам буд ки ҳамира тайёр кунам духтаракҳои каналам ёд гирам, бупазанд. Чизи осонае, дар тамоми духовка пухта мешава. Як чизи навигарӣ бо лаззатш дигарае. ҳамхе гудакода маҳқул шуд. асобина барои ҳамаи фарзандо беҳад маҳқул шуд. Ина духтаро болошда сири ҳаме ки голландский боша бо хубай хеле вақте ки об мешава беҳад лаззатш дигар мешавад. Ина пиде тайёр шуд. Беҳад болаззат духтаро. ҳам хрустяшияй, ҳам мулоимай, хеле болош пухтаги қоқак шудаге. Агар бумонен беста гармогарма бридестам. Агар бумонен беста боз мулоимтар мешава. лекин ҳами чизе ки фарш мекунӣ чизи хрустяшида бомазза мешава ба фикри ман. раҳмати калон дӯстони азизи ма барои дастгириҳотон, барои суханҳои нектон. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Барое ки вақти худона дариғ надошта наворҳои мара нигоҳ мекунен то охирша лайк мемонен. Беҳад аз ҳамаи шумо шод мешавам ки беҳтарин инсонҳо дар канали ма ҳастанд. Ягонта хейтерам ҳаста. Якта нимтай духтаро дар канали ма камай хейтер. Рост ма заблокировать мекунам. Барои ма гапшам ов наметиҳам. Гап ма ҳайфам намекунам барои хейтеро. Аз бахилишон ҳарчи менависанд баъзеҳо. Яктай духтаро. ҳамаи шумо дигаротон боқимонда беҳтаринен. Инам хел 3 дона пидеш духтаро. Якташа пешакӣ буридам хӯрдам. Баъд бо 3 тай дига кардам. Обши 4 та. духтаро иҷода бо тайёр кардам. Як намуд салати беҳад фоиданоки подписчикомам гуфтам ёд бигиранд. Кадоме ки камхунай, анемияй, боз барое ки кори меъдаву рӯдара нағз мекуна. И ҳами бо лаблабуай духтаро. ба мо лозимай лаблабуи ҷӯшондагӣ, чормағз ва майонез хати камтарак намак илова мекунем. Агар ки шумо хоҳед чеснокам илова кунед. Ман накардам рости гап чеснок нахостам. Барои ҳами запахи чеснок нахостам кардан. Барое ки фарзандои ма ҳамаш намоз мехонанд. Нахостам ки чеснока ҳамроҳ кунам. Баъзе вақт мекунам духтаро. Дар и салат нею дар хӯрокҳо чеснок ҳамроҳ мекунам. лекин бояд ҳами чеснока ҳами хел хомшам истеъмол кунанд. Барои кир, барои ягон ҳам хеле меъдада беҳад фоида дора. Иммунитетам баланд мекунаву айсобе ки бо запах дора ҳами чеснок бисёр вақт намехоҳам. Инам хел духтаро
ороишам хел кардам. Шумо мехоҳем ки дар ҳами дарунаш майонеза ҳамроҳ карда аралаш кунем. Ман хел кардам ки аппетит нашава. Чанд рӯз шуд духтаро ҳаво боронӣ абр буд. боз ҳаво камтар кушод, ҳаво хеле абраю, лекин ба ҳар ҳол борон набуд имрӯзашда. Ман омадам тарафи ҳами территория да мактаби ма буд духтаро. Ман мехоҳам ки камтар маълумот дар бораи худам ҳами видеода шава, ки бисёри баъд подписчикои нав ҳамроҳ шудестиянд, мепурсанд, пайваст шудестиянд. ҳамиҷа ҳозир як магазин омадам, пасуда буд, бо магазини рӯёрам рафтам духтаро. И видеои навай камтар пасудое ки мехостам ай ҳамо бо гирифтам, барое ки ҳозир скидка шудагӣ буд. Ба ин магазини навай якум бор омадам. Иҷада наворкунӣ мумкин набудай. навори ояндада нишон метиҳам ки ман чӣ гирифтам духтаро аз ҳамин магазин. Бо ягон рӯзи дигар барои шумо навор мекунам. ҳамин магазина иҷозат пурсам. саросима будам, дигар ки иҷозат набуд, расми вай камера хат задагӣ буд, накардам. Не ки беҳад магазини нав чизои нағз доштак. духтаро ман ҳамин мактаби 15 ҳамин территория ки дидестен, ҳамин пеши скори больница болотар тарафи Садбарда мактаби 15 ман ҳамунҷа тамом кардагиам. И барои подписчикои нав май пешинам баъзеашон ки надонанд боз маълумот медиҳам. ҳамин мактаба тамом кардам то синфи 11. як сол пас шавҳар кардам. соли таваллудам 1990. 3 фарзанд дорам, як писару 2 духтар. бачаам 14 сола мешава. ҳар сеш мактаб хонанд. майдаким 8 солаҳай, бо синфи 5 духтар дорам, калони духтарам. инам хел духтаро. баъд ман шавҳар кардам. ягон донишгоҳ нахондам, аз ҳисоби ки шавҳари ман мара намондак. мепурсен бисёртон, шумо шавҳартон нағзида гирифтен? ҳо духтаро, ман нағзида гирифтагиам, мара намондак. шавҳарам нахондам, гӯё дал шиша нахондам, ҳиҷора хонашин. ҳамихел баъд Ленобод рафтем, дар Ленобод зиндагӣ мекардем, дар уҷа, барои ки шавҳарам ҳамуҷа кор мекард. боз омадем Душанбе, боз рафтем Ленобод. ҳамихел чанд сол мо рафтем, омадем. баъд Қазоқистон рафтем, 2 сол дар Қазоқистон будам. боз омадем ҳамин Душанбеда. мо барвақттар хона харида будем, соли 2018 охираш. баъд ремонт кардем, боз рафтем Ленобод. ҳама полни ремонт кардагӣ набудем, як қисмиша ремонт кардем ки рафтем, боз мондак, давоми ремонт кардагӣ набуд. худам духтаро асли ватанам Душанбе. ҳай ман дар Душанбе таваллуд шудагӣ, калон шудагиам. дар оиламон 3 фарзандем, ака дорам, баъд худам мешавам, дуюмги фарзанд, сеюмги додарам. ҳар семон соҳиби оилаҳои худмон ҳастем, ба зиндагиҳои худмон ҳастем. падарам гузаштагиай, 2 сол пеш аз коронавирус падарам гузаштак. модарам ҳастай, шукронаи Аллоҳ. баъд фарзандома пурсиден дар мактаби русӣ мехонад? Бале, дар мактаби русӣ дар ҳамин шаҳри Душанбе. кор пурсиден ки ягон ҷои дига кор мекунен? ман ягон ҷо кор намекунам. ҳозиражда хонашинам. фақат ютуб каналам қати кор мекунам. ҳамин як корай духтаро, коре ки аз сар то бегаҳ ман машғул мешавам, навор мекунам, барои шумо хушҳолии шумо мепартом духтаро. раҳмат ки бо ман ҳастен, ки тамошо мекунед наворҳои канали мара. аз ҳамин рекламаҳо гӯё мо кор мекунем. тамом ютуб мода пул наметиҳад. 2 сол шуд мо умуман аз ютуб пул намегирем. духтаро, дар зиндагӣ фақат мубориза бурдам. мехоҳам ки шумо ҳам хеле мубориза барен. пастию баландиҳои зиндагиро паси сар кардам. ҳар яке мо бояд кӯшиш кунем, зиндагиро худмон мубориза барем, беҳтарину хушбахттарин зиндагиро насибмон гардонем. худованд аввал ҳамара сабр битаво, баъд кӯшиш кунен. Аллоҳ мега аз шумо ҳаракат, аз ман баракат. худованд насиби ҳар яктаи шумо хушбахтиҳоро гардона. хушбахт бошен, оилаи беҳтарин бошен. фақат мубориза барен ки беҳтарин рӯзҳои беҳтарина насибтон кунад. то наворҳои оянда.